салом ба ҳама дӯстдорони Барселона. Тобистон ҳоло сар нашудааст, вале дар гирди дастаи Каталония аллакай хабарҳои бисёр ҷолиб ва гарм мавҷуданд. Барселона кадом трансферҳоро ба нақша гирифтааст? Оё капитани мо Штеген меравад ва бо Араухо чӣ мешавад? Мемонад ё пешниҳоди бошгоҳҳои бузурги Аврупоро қабул мекунад? Имрӯз ҳамаи хабарҳои тоза ва маълумоти бо эътимодро ба шумо мегӯем. Биёед оғоз мекунем. Финали Лигаи Чемпионҳо вақти он расидааст, ки мо қаҳрамони Аврупоро муайян кунем. Интери Милан ва ПСЖ барои соҳиб шудани ин ҷоми бузург дар финал рӯбарӯ мешаванд. Вазъи кунунии дастаҳоро дида ман қаҳрамонии ПСЖро пешгӯӣ мекунам. Шумо чӣ фикр доред? Пешгӯии худро бо як анҷом дода, бо истифода аз калимаи сеҳрноки тиҷи БАРСА то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. Маълумотҳои лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. имсол Барселона бо интихобҳои хело душвори трансферӣ рӯбарӯ шудааст. Ба даста бозингар дар хатти ҳамла лозим аст, вале вазъияти молиявии клуб имкон намедиҳад, ки ҳар бозингари дилхоҳро бихаранд. Директори варзишии даста Деку бошад рӯ афтода нест. Тибқи маълумоти Жерар Ромеро, як бозингаре аст, ки Деку на танҳо болояш кор дорад, балки аслан дӯсташ медорад. Луис Диаси, Ливерпул. Аммо овардани Диас кори осон нест. Маблағе ки Ливерпул талаб мекунад барои Барса ҳоло хело гарон аст. Аз ин рӯ клуб вариантҳои дигарро низ баррасӣ мекунад. Яке аз онҳо Маркус Решфорди Манчестер Юнайтед. ин вариант осонтар ба назар мерасад. Гуфтугӯ бо агент хуб рафта истодааст ва нархаш ҳам дастрас мебошад. Вале дар клуб то ҳол фикр мекунанд, ки оё ба Решфорд ҳамчун бозингари калидии лоиҳаи нави Ханси Флик бовар кардан мешавад ё ин ки не. Ва албатта Нико Вилliams ҳамчунин дар рӯйхати трансферҳои Барса аст. ин бозингар зудҳаракат бо техникаи хуб ва таҷрибаи бозӣ дар Ла Лига мебошад. Барои услуби Барса хело мувофиқ аст, вале рақобат барои Нико ҳам зиёд мебошад, ҳам дар Испания ва ҳам дар Англия. ҳамин тавр савол боқӣ мемонад, ки кадом бозингар ба фланги ҳамлаи Барса ҳамроҳ мешавад. Луис Диас орзуи калон, Решфорд варианти воқеӣ, Нико Вилliams бошад номзади устувор. мо интизор мешавем ва умед дорем, ки роҳбарияти клуб беҳтарин қарорро қабул мекунад. як мавзӯи бисёр муҳими ҳафтаҳои охир дар дохили клуб масъалаи дарвозабон мебошад. бино ба иттилои Ашраф Бен Аяд, роҳбарияти Барселона чанд ҳафта мешавад, ки имконияти тағйир додани ин мавқеъро баррасӣ мекунанд. муносибат ба Марк-Андре Терштеген бошад ҳамеша пур аз эҳтиром аст. ӯ капитан, легенда ва рамзи клуб мебошад, вале футбол ин ҳаракат ба рушди пайваста аст. лоиҳаи Ханси Флик талаб мекунад, ки рақобати нав ва нерӯи тоза ба даста ворид шавад. айни замон шахсияти калидӣ дар ин масъала Жоан Гарсия мебошад. агар ӯ розигӣ диҳад, тибқи маълумоти RAC имкон дорад, ки Терштеген тобистони имсол фурӯхта шавад. ин масъала аллакай дар ҷаласаи охирини шӯрои директорон низ муҳокима шудааст. дар клуб мефаҳманд, ки сину сол, осебҳо ва маоши баланд ҳамаи омилҳое ҳастанд, ки бояд ба назар гирифта шаванд. аз ин рӯ ҷустуҷӯи дарвозабони нав қисми стратегии рушди клуб аст. ҳоло ҳама чиз аз қарори Жоан Гарсия вобаста аст. агар ӯ қабул кунад, тағйирот дар мавқеи дарвозабон ба яке аз воқеаҳои калидии трансфери тобистон мубаддал хоҳад шуд. тобистон барои Барселона на танҳо бо харидҳои эҳтимолӣ, балки бо хатари рафтани бозингарони муҳими даста низ пуршиддат мешавад. яке аз чунин масъалаҳои доғ ояндаи Роналд Араухо мебошад. ҳоло клубҳои калони Аврупо хело ҷиддӣ вазъияти уругвайиро пайгирӣ доранд ва умодаанд, ки пешниҳоди калон диҳанд. ба назар мерасад, ки имкони рафтани Араухо вуҷуд дорад. аллакай аз Бавария ва баъзе дастаҳои англисӣ таваҷҷӯҳ зоҳир шудааст. барои клубе, ки бояд буҷетро муътадил кунад, фурӯши чунин бозингар маблағи калон оварда метавонад. вале тибқи иттилои RAC худи бозингар орзу дорад, ки дар Барселона бимонад. ӯ мехоҳад дубора як қисми муҳими ҳимоят шавад. Ханси Флик пурра ба ӯ эътимод дорад ва роҳбарият низ ба профили беназири ӯ баҳои баланд медиҳанд. аммо бозор ҳамавақт тағйирёбанда аст. агар клуб пешниҳоде гирад, ки воқеан вазъияти молиявиро тағйир диҳад, эҳтимолан муҳокимаро идома хоҳанд дод. ҳоло худи клуб ва бозингар мехоҳанд, ки ҳамкориро идома диҳанд, вале мо хуб медонем, ки дар футболи муосир ҳамеша ҷой барои сюрпризҳо аст. биёед пайгирӣ кунем, ки чӣ гуна ин қазия рушд медиҳад. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ таънсияту хонаобод бошед.